рӯзҳои 9-10 ноябр дар Ҳонг-Конг мусобиқаи кушоди Осиё оид ба ҷудо доир гашт, ки дар он узви мунтахаби занонаи Тоҷикистон Виктория Кисилёва дар вазни ҷамъи 78 кило барандаи нишони тилло гардид. Ӯ бо нишон додани маҳорати воло тавонист ҳамаи ҳарифони худро шикаст дода ба финал барояд ва дар финал дар як рақобати бисёр сахту сангин муқобили варзишгари Кореяи Ҷанубӣ Ҷо Эунара дуру дароз нерӯсанҷӣ намуда билохира ғолибият ба даст орад. Ин аввалин медали Тоҷикистон аз мусобиқаи Осиё миёни бонувон ба ҳисоб меравад. Ба ифтихори ғалабаи Виктория суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон садо дода парчами миллӣ парафшон шуд.